салом. хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи панҷшанбе 5 июн ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори умедворӣ кардааст ки баъд аз интихоби президенти нави Афғонистон ҳам ҳамкориҳои ҳардуу кишвар дар фазои дӯстӣ ва ҳамкорӣ идома хоҳад кард. ин суханонро Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо вазири корҳои хориҷии Афғонистон 5 июн дар рӯзи аввали сафари корӣ Зиро Раҳмат Усмонӣ ба Душанбе баён кард. در بخش ترانسپورت و ترانزیت یک شرایط بسیار خوب و سهل بین افغانستان و تاجیکستان و در آینده با پاکستان و بتانیم ایره توسعه بدیم به قرغیزستان و تا سرحد چین. дар мулоқот бо Сироҷиддин Аслов, вазири умури хориҷаи Тоҷикистон, таваҷҷӯҳи зиёд ба густариши ҳамкориҳо дар бахшҳои иқтисоду савдо, энержӣ ва нақлиёту роҳсозӣ зоҳир шудааст. дар ин мулоқот ҷонибҳо аз фаъолияти босамари хатти барқии 220 киловолтаи сангтуда пули хумрӣ изҳори қаноатмандӣ намуда таъкид карданд, ки барои татбиқи босамари лоиҳаи сохтмони хатти барқии 500 киловолтаи Каса ҳазор низ дар ҳамоҳангӣ ҷаҳду талош бояд кард. дафтари иттиҳодияи Аврупо дар Душанбе дар бораи анҷоми давраи омӯзишии ходимони гумруки Тоҷикистон дар амри ошкор кардани мошинҳои дуздӣ хабар дод. тренинги 14 афсари хадамоти гумруки Тоҷикистон дар чорчӯби барномаи иттиҳодияи Аврупо оид ба мусоидат ба идораи сарҳадо дар Осиёи марказӣ сурат гирифт. 2 соли охир байни мақомоти вазорати умури дохилаи Тоҷикистон ва ҳукумати Олмон баррасии тарҳи созишнома дар бораи ҳамкорӣ дар масъалаи мошинҳои дуздӣ идома дорад. ним сол пеш нашри олмонии Билд навишт, ки дар Тоҷикистон ҳудудан 200 мошини дуздии олмонӣ ошкор шудааст, ки бархе аз онҳо моли афроди баландпоя будааст. вазорати дохилаи Тоҷикистон ин хабарро иғвоангез унвон карда гуфт, ки шумори мошинҳои дуздӣ ошкор шуда 4 баробар камтар будааст. Шокирҷони Карим, донишҷӯи курси 5-уми факултаи забонҳои Осиёву Аврупои Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, дар як муроҷиаташ ба президенти Тоҷикистон ва вазорати маъруф хостааст, ки ба даъвои ӯ бо маъмурияти факулта дахолат кунанд. хатмкунандаи донишгоҳ иддао дорад, ки баъди таҳсили аъло дар муддати 5 соли хониш баҳои кори дипломии ӯро ба гуфтааш ноодилона паст кардаанд. хоҳишманд ҳастам, ки кори маро бори дигар дида бароянд ва ман иҷозат диҳанд, то ин ки бори дигар корамро ҳимоя намоям. дар суҳбат бо Озодӣ мудири кафедраи забонҳои арабии факултаи Осиёву Аврупои Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон Аскар Саломов гуфт, баҳои чоре, ки ба хатмкунанда дода шудааст, бар пояи тасмими раиси комиссияи имтиҳонот гузошта шудааст, ки арзиши кори донишҷӯро аъло намешуморад. Саломов гуфт, ки иддаои Шокирҷони Карим дар масъалаи вуҷуди хусумати шахси нисбати ӯ асос надорад. дар шаҳри Хуҷанд маросими пардабардорӣ аз рӯи пайкараи Содирхон Ҳофиз, 6 мақом сарои маъруфи асри 19 баргузор шуд. Содирхон Ҳофизро муҳаққиқ ва такмилгари ин мусиқии суннатӣ меноманд. маросим бо ҳузури мақомот ва ходимони ҳунару фарҳанг, аз ҷумла хонандагони имрӯзаи мусиқии 6 мақом, шогирдони коллеҷи мусиқӣ барпо шуд. зимнан худи пайкара дар назди ҳамин муассисаи таълимӣ, ки номи Содирхонро дорад ва имсол ба соли таъсисаш 85 сол пур мешавад, гузошта шуд. муҷассамаро Даврони Раҳматзод, пайкаратарош ва устоди коллеҷи мазкур омода кардааст. хабар ва наворҳои бештар дар сайти интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва замимаи радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳи шумо дастрас аст.